салом бинандагони хабар-тиҷӣ. Садриддин Наҷмиддин, сарояндаи муваффақи тоҷик, ки феълан дар хориҷ аз кишвар зиндагӣ мекунад, дар як паёми видеоӣ аз мухлисони худ барои табрикоти самимии онҳо изҳори миннатдорӣ намудааст. мухлисони Садриддин Наҷмиддин ӯро ҳамчун шоҳи эстрадаи тоҷик муаррифӣ мекунанд. ин сарояндаи муваффақ ва саршиноси тоҷик чанд рӯз пеш аз 40-солагии худ ҷашн гирифт, аммо берун аз Тоҷикистон. мухлисони тоҷики Садриддин нагузоштанд, ки ӯ худро дар мулки ғариб танҳо эҳсос кунад ва аз ин рӯ сафҳаҳои иҷтимоии Садриддинро аз паёмаку тамнияти самимӣ пур карданд. зимнан Садриддин бо ҷо додани як сабти видеоӣ дар Инстаграм ба кулли мухлисон изҳори миннатдорӣ намудааст. ташаккур азизони дили ман, аз шумо миннатдорам. табрикотҳои самимию зебои шумо маро дар мулки ғарибӣ шод намуданд. Садриддин Наҷмиддин 19 январи соли 1980 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. ӯ давоми 3 сол бо аҳли оилааш берун аз Тоҷикистон дар Амрико ба сар мебарад. ёдовар мешавем, ки овозхони саршиносии Тоҷикистон Садриддини Наҷмиддин пас аз танаффуси тӯлонӣ намоҳанги нави худро рӯзи 20 декабри соли гузашта дар YouTube нашр намуда буд. шумораи тамошобинони ин намоҳанг марзи 1 миллион нафарро аллакай убур кардааст. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Садриддин чаро то ин тӯлонӣ бисёре шуд, ки шеър нахонда буд ва ӯ чаро ба Амрико рафтааст? ҳатман нависед дар комментария.